ассалом дӯстон ва он нафароне ки дар канали ман ҳастед, хуш омадед. ба ҳамаи шумо сипоси зиёд ки моро дастгирӣ мекунед ва ҳамеша лайк мемонед, мутолиа мекунед аз сообществ ва қиссаҳои моро, маводҳои моро. дӯстони азиз, ин лаҳза мувофиқи хоҳиши як нафар подписчик як шеър аз падар ки муаллифашро намедонам, вале хеле шеъри пурсӯз аст, аз таҳти дил барои шумо қироат мекунам. эй падар, аз рафтанат ман зору нолонам ҳанӯз. эй падар, аз рафтанат ман дида гирёнам ҳанӯз. аз куҷо ёбам сари зонуи ту монам сарам. эй падар, муштоқи он силаи дастонам ҳанӯз. ман ғарибӣ рафтам, танҳо туро мондам падар. сад пушаймон, пушаймон, пушаймонам ҳанӯз. чашми яъқубии ту дар роҳи ман буд интизор. юсуфи гумгаштаe дар кунҷи зиндонам ҳанӯз. эй падар, ҳар нафас ёдат кунад ин чашми тар. ёди ту сӯзад ҷигар, ман ашки резонам ҳанӯз. хати тақдири маро он қалами раҳмон кашид. эй падар, овораи ин мулки ҳиҷронам ҳанӯз. эй падар, бепанди ту нодонаму сарсонам ҳанӯз. номаҳои ту равон кардӣ падар дар гӯши дил. эй падар, бо тори ту шеъру ғазалхонам ҳанӯз. эй падар, фарёди дил бошад ба он кӯҳу камар. ман кунун беболу пар, чун най нолонам ҳанӯз. номи ту зиндаву ҷовид, ба дил ҳам ба забон. эй падар, гуфт забон фарзанди ҳайронам ҳанӯз. эй падар, сӯи мазорат омадам ман аз сафар. як дуо хостам падар, як умр пазмонам ҳанӯз. дӯстони азиз, падар офтоб аст. падар ба сухан мо гуфта наметавонем падар модар барои мо чӣ қадар қимате дорад. аз марги падари азизам ҳанӯз 10 сол гузашт, вале дар назарам ки дирӯзакак буд. худо раҳмат кунад падари маро ва тамоми он падароне ки аз олам гузаштаанд. дӯстони азизам, ин лаҳза блоги мо идома дорад ва барои шумо аз як мағоза камакак нишон медиҳем. шумо нархи баъзе тарбуз, масалан баъзе меваҳоро пурсидед ки дар олмон чанд сом, масалан бо сомонӣ ва бо рубл чанд сом мешавад бо пули шумо. мо ба шумо нишон медиҳем. ва агар дар блоги мо камбудие дидед, хатои техникӣ бошад, хатои грамматикӣ ё хатои забонӣ бошад, мо гоҳ бо лаҳҷа гап мезанем, гоҳ адабӣ, ба мо нависед, мо ислоҳ мекунем. ва дӯстони азиз, мехоҳам ки шумо ҳатман сообществои моро хонед. онҷо қиссаҳои ҳаётӣ аст. номаҳои шуморо низ мегузорем. метавонед қиссаҳои зиндагии худро ба мо гап занед. мо онро ба шакли қисса эҷод карда ба шумо пешкаш мекунем. бо мо бошед, рафтем. обуначиёни азиз, инак блоги мо идома дорад. ҳаво дар олмон на гарм, на хунук, ҳамагӣ як рӯз 30 градус 30 дараҷа ҳаво офтоб кард, гарм кард. ҳозираш ба ҳавои олмон яъне мутадил аст, гоҳе хунук, гоҳе гарм ва на гармиро эҳсос мекунӣ, на хунукиро. дӯстони азиз, тавре дида истодаи осмон камтар сиёҳ аст. имрӯз камтар борон борида буд саҳар. шояд ки бегоҳ борад. мо ба мағоза омадем. пеши ин мағоза дигар чӣ ном дошт? шумо шоҳиди ин мағоза будед. мо ба шумо нишон додем ва акнун мағоза ба қисмҳои хеле зиёд ҷудо шуд. вобаста ба карантин он утоқое ки барои вай буд пӯшока, яъне либоса буд, онҳоро
гирифтанд ва танҳо ҳозир хӯрока шуд ва молҳои рӯзгор мисли 1001 маъидачӯдае ки пеш дар назди бозори баракат давраи мо давраи донишҷӯи мо воқеъ буд. ҳозирам Тоҷикистон бисёр хушрӯ шудааст, зебо шудааст ва вақте ки мо Тоҷикистонро тамошо мекунем шабоҳат ба Фаронса шудааст. дӯстони азиз, инак ба мағоза даромадем. нархҳоро агар донистан хоҳед, ҳозир дар рӯи экран шумо дида истодаед 1 евро бо рубл чанд мешавад ва бо сомонӣ. акнун аҳамият диҳед ба нархҳо. яъне ин мағоза калонтарин мебошад. тавре дида истодаед инҷо равғанҳои табобатӣ ҳам аст, аз равғани зайтун сар карда ва то равғани чормағзу дигару дигар. дӯстони азиз, гул дар олмон гулро бисёр дӯст мерӯанд. тамоми мағозаҳо дар шумо гул дида метавонед. гулҳое ки аз 1 евро сар мешавад то 12 то 100 доллар, яъне то 100 евро. яъне чинаки пул дар олмон евро мебошад. чукуриро дида истодаед, як банча чукури 2 евро мебошад. акнун ҳисоб кунед ки 2 евро ба рубл ва сомонӣ чанд мешавад. ана инҷо помидор аст. помидор сар мешавад аз 80 сент то 3 евро, яъне бо грамм ҷудоштагӣ. тарбузро бинед, 1 кило тарбуз 3 евро 200. 1 кило тарбуз 3 намуд тарбуз аст инҷо. 1 кило тарбуз 1 евро 90 ва ҳаст бо тарбузи лалмӣ мо дорем ку майдҳак, он тамоман қимат аст. ва вақте ки оно бармекашанд, як тарбуз қариб 10 евро мешавад. 10 евроро бо рубл ва сомонӣ ҳисоб кунед. инҷо тавре дида истодаед равғанҳои табобатӣ хеле зиёд монда шудааст, равғанҳои растанӣ барои хӯрок. инҷо меваҳо аст, аз 2.89 евро сар мешавад. себро дида истодаед, яъне шумо метавонед 2 дона себ гиред, грамм қати ё 1 кило тавре дида истодаед. ва олмониҳо 2 дона 3 дона мегиранд, мисли дар Русия ҳам ҳамихе аст, яъне кило қати мисли Тоҷикистон мо намегирем. дар Тоҷикистон меваҳош бисёр бомаза аст. инҷо чукурӣ ва тарбузаш мисли Тоҷикистон аст, вале помидор мисли Тоҷикистон аст. ана ин тарбуз арзон шудааст, яъне 1 евро 89 сент шудааст, яъне 1 килограммаш агар ки 7 кило барояд, ҳисоб кунед чанд мешавад. ана инҷо шафтолуҳо ҳастанд. шафтолу хеле қимат мебошад. дӯстои азиз, равған арзон шудааст. тавре дида истодаед, як тараф гузошта шудааст. ва инҷо тавре мебинед меваҳои экзотикӣ гузошта шудааст аз 1 евро 99 сент, яъне он тараф сар мешавад. картошка 2.99 евро, 1.99 евро. ананас хеле қимат аст. ин ҳам яъне нархҳо нисбатан агар ки бо ва рубл ва сомонӣ ҳисоб кунем, дӯстони азиз, тавре дида истодаед хеле барои шумо қимат менамояд, вале дар олмон ин яъне нисбӣ аст. мо сарфакорона эҳтиёт мекунем. инҷа тавре дида истодаед меваҳои хушк, мағзу мавизу дигару дигар грамм қати мондагӣ хеле қимат аст. дар инҷо мо бо грамм мегирем, мисли Тоҷикистон нест. Тоҷикистон ҳарчанд пиставу бодом қиматам боша хеле бамаза, вале инҷо тавре дида истодаед грамм қати мондагӣ. масалан меваи хушк, масалан меваи себ, помидори хушк кардагӣ 2 евро 49 сент. кадуое ки дар Тоҷикистон мо бисёр мехарем, маззашам амой, яъне манту самбуса бисёр мекунем. каду арзон аст, 1.99, яъне ҳисоб мекунанд масалан чанд грамме ки барояд. дӯстони азиз, картошкаи нав ҳоло набаромадааст дар олмон. аз Туркия меоранд картошка, маззааш на он қадар хуб аст. инҷо тубакҳое ки мебинед, тубакҳои кабутӣ аст, яъне райҳон, пудина. шумо метавонед ки аз инҷо ҷаъфарӣ, яъне петрушка, як таш аз 1 евро сар мешавад то 3 евро. хона мебаре, об мечоше ҳамон тубака ва чанд рӯз метавонед ки тару тоза шумо аз ин тубакҳо истифода баред. салёнӣ арзон аст, яъне очоронида шуда мегӯем мо, хӯришҳое ки намак да андохтагем ва маринад тайёр кардагем. томат, яъне томати помидор арзон аст. дӯстони азиз,
این چیزا رو من دفعه گذشته شما در نرخوش نشان داده بودم، یعنی خورش هایی که ما در زمستان برای خانواده تیار میکنیم. یک 49 مثلا 1 یورو 49 سنت. اینجا شما طور دیده استودید نرخ را، یعنی سر می شود از 80 سنت تا بالا. اینجا مثلا گاروشک نخودی سبز که ما برای سالاد استفاده میبریم ارزان تر است و اونها مال هایی که میخوان ارزان کنن این طرف میگذارن. یعنی اینجا دیده استودید اینجا مال های ارزان شده است که مایونز ارزان شده است با کچوپ، یعنی طور دیده استودید کچوپ 2.69 است. کچوپی با مزه. گل ها ارزان شدن. این گل ها خیلی زیبا بودند و امروز ارزان شده. اینجا هم مال های ارزان که 50% ارزان شده گذاشته شده است. دوستان عزیز ما کمک خرید کردیم و برآمدیم و اینجا یعنی کمک اینجا بگاهی ما میبریم، سیر میکنیم. جایی که دیده است آب روان است پیش خانه ما. ҳавои тозаи баҳорӣ аст. тавре мо бо шумо гуфтем ҳавои олмон айни замон на хунук на гарм мисли тирамоҳи зарин аст. инак блоги мо идома дорад барои шумо сиёалафи ҷоҷӣ. дӯстони азиз, дуруд ҳамватанон, подписчикои меҳрубони мо. имрӯз барои шумо аз холаи Гулизор аз деҳаи Шоразм, ноҳияи Ваҳдат барои мо нони ҷоҷӣ, яъне нони ҷоҷӣ бо алафи баҳорӣ, сиёҳ алаф тайёр карда мешавад. касоне ки дар деҳот калон шуданд дар Тоҷикистон медонед ки сиёҳ алаф чӣ аст. як хӯроки бо маззаи баҳорӣ ки таркибаш аз ёд пур мебошад, яъне барои саломатии мову шумо фоиданок. холаи Гулизор барои мо сиёҳалаф пухта истодааст, яъне оши ҷоҷӣ бо сиёҳалаф. аввал сиёҳалафро мешӯед, тоза майда мекунен, баъд мехелен, камтар намак мекунен, бо мехелен. ман ҳамеша намуди нони ҷоҷиро якдам ҳарчанд дар Ваҳдат калон шудам. холаи Гулизор дастакатон дарда набинад. дӯстони азиз таваҷҷӯҳ кунед. сипас каме орд мечошем. нигоҳ кунен ва боз нигоҳ кунен. вақте ки дар болои хелидагӣ ва сиёҳалафмон орд рехтем, бо мекобем. нигоҳ кунен. ба фикрам оби даҳанам рафтеста. чӣ қадар ба маззаҳа и сиёҳалафе ки ино пухтестиян. нигоҳ кунед. Дорогие мои подружки, это называется сиёҳалаф. чёрная трава. нигоҳ кунед. дӯстои азиз, акнун дар листи духовка мо ин нони ҷоҷимона мепазем. нигоҳ кунед. холаи Гулизор, бори дигар ба шумо ташаккур ки ин қадар як нони сиёҳалафиро ба мо нишон додесте. ман масалан якум бор мебинам, бинандаҳои мо ҳам ба фикрам якум бор дидестиян. нигоҳ кунед. мо нони ҷоҷӣ яъне бо сиёҳалафа тунук мекунем. тавре диде чӣ хеле осон, чӣ қадар ёд дорад дар таркибаш ва чӣ қадар бамаза шавад. вақте ки ман Тоҷикистон рафтам, ҳатман ин рецепти холаи Гулизорро мекунам. занҳои мо ба ҳунаранд, занҳои тоҷик. умедворам ки холаи Гулизор дар оянда бо канали мо ҳамкорӣ мекунад ва чунин таомҳои миллиро барои мо пешкаш месозад. шинос шавед бори дигар холаи Гулизор аз деҳаи Шоразми, ноҳияи Ваҳдат барои мо нони ҷоҷӣ бо сиёҳалафро омода кардааст. ташаккури зиёд. акнун ба духовка мемонем ва дар алови паст нони ҷоҷиро мепазем. нони ҷоҷӣ бо сиёҳалаф тайёр шуд. Дорогие мои подруги, уже готово наш этот лепёшек со сиёҳалафом. чёрная трава очень полезна. ёд дорад. дӯстои азиз, саломат бошед. дар давоми блог барои шумо мастоба мепазем. мастоба ин хӯроки агар гӯем ки тоҷикона мебошад хато намекунем. барои мастоба картошка, гӯшт, пиёз, помидор, масалан мурчи сиёҳ, зира ва кабудӣ лозим аст. аввал гӯштро майда реза мекунем. ман инҷа камтар калон реза кардагим ва бирён мекунем. метавонед ки мастобаро бе гӯшт пазед. дӯстони азиз, ман аслан гуфта будам гӯштро дӯст намедорам, вале гоҳ-гоҳ дар мастоба ва ош истифода мебарам. гӯшти гӯсфанд умуман намехӯрам. баъд камтар пиёза реза мекунем ва болои гӯшта меандозем ва
боз помидорро реза мекунем. Метавонед ки тама андозе агар дар ҳолате ки помидор набоша, вале агар помидор боша мастоваи шумо бештарам табиӣ ва бомазза меояд. Акнун картошкаро кубик бо сабзӣ тоза карда меандозем. Ҳамаи шумо мастоваро метавонед. сири асосии мастова чия? Дар мастова ҳатман ягон тирчи андозе. Ман масалан бисёр вақт камакак уксус медозам ё ки салёнира овша, шуморо намедонам, шояд ки барои шумоам бамазза това. об меандозем. Акнун бисёр бамазза мешавад, мисли расолник мешавад. Расолника ба оби масалан салёни бодиринг ё помидор мекунем. Ман хел тайёр мекунам мастоваро. Дар мастова бисёртар кабутира андозем, кабутира мекуби, баъд меандозӣ, бисёр бамазза мешавад. мурч, зира, масалан лавровый лист, чизе ки спец доред дар хона дар мастоватон андозед. дӯстои азиз, мастова хӯроки бо иштиҳо, хӯроки сабуки парҳезӣ, хӯроке аст ки мо ҳамавақт дар тӯйҳо, дар маросимҳои зодрӯзу маъракаҳомон камтар биринҷ меандозем. оное ки мисли ма қанд дорем, метавонед ба ҷои биринҷ перловка андозем мастоватонда. фоиданокай перловка, биринҷ камтар зарар дора, вале мо инҷо биринҷ андохтем. дӯстои азиз, ма тавсияҳои худам маслиҳат додам шумода ки ба ҷои биринҷ метавонед ки дар мастова перловка андозе. перловка тамоман безарар аст. дӯстони азиз, дар маъракаҳо ҳамавақт хӯроки якуми мо мастова мебошад. метавонед ки анахе мастоваи бамазза пухта масалан пеши меҳмон гузоре ва айболош чакаи тоҷикистон боша. аку мо дар чакаи тоҷикистон неста, лимона мегирем, овша меҷафем ва бо ин мастоба нӯши ҷон мекунем. дӯстони азиз, ва ногуфта намонад ки ин мастоба яъне барои одамое ки мехоҳанд ки хароб шаванд, яъне касалиҳои меъда доранд, панкратит мегем, метавонанд ки аз мастова истифода баранд, бештар хӯрокҳои ҳамхе парҳезӣ нӯшиҷон кунанд. агар перловка андозанд, тамоман безарар мешавад. дӯстони азиз, метавонед бо гӯшти мурғ ҳам пазе. яъне хӯроки мастоба тамом шуд. блоги мо дар ин бора. дӯстони азизам, лаҳзае буд ки мо бо шумо дар блог будем ва шумо бисёр суол мекунед ки чаро аз олмон ман кам нишон медиҳам. ози карантин аст, ҳанӯзам карантин тамом мешавад ва аз шаҳри худамон дар бораи осорхонаҳо, дар бораи он мавзеъҳои таърихӣ, дар бораи зиндагии олмониҳо, тӯй, тамошо, азодории онҳо, яъне зиндагии ҳозираи онҳо ман ба шумо маълумот медиҳам. тоқат кунед. дӯстони азиз, умедворам ки каналҳои маро дастгирӣ мекунед ва махсус барои блогерон мо канал дорем. ман блогер, ҳама нозукҳои ютубро дар он ҷо бо забони лаҳҷаи тоҷикӣ фаҳмондагиам. ва дӯстони азиз, дар ҳамин ҷо бо шумо хайри хуш мекунем. худованд нигаҳбони мо шумо бошад дар ин шаҳрҳои мусофир ва он нафароне ки дар ҳаёти мо ҳастанд, наздикони мо, ҳамаи онҳоро хоҳ дар ватан, хоҳ дар хориҷи кишвар, худованд нигаҳбон бошад. саломат бошед, фараҳманд бошед ва ҳатман бо канали мо бошед. ташаккур.